салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯз мо як навареро тамошо кардем ва чандин наварҳоро ба мо фиристондан ки ташвиши зиёд, ҳатто одаморо ба ташвиши зиёд овард ки дар Тоҷикистон мана ин бародаро азиз суханоша гӯш мекунем то охира, баъдан боз шавад суханҳоро давом метиҳем. Ассалому алайкум бародарои Тоҷикистон ва муҳоҷирои гиромӣ. Ман имрӯз як воқеаро дидам, ростига бениҳоят ғамгин шудам. Ин мисол аю нишон медиҳад ки мардуми мо кам мехоҳад савод бигираву зиёдтар гапҳои бофтаву дурӯға бовар кунаву тез амро распространят кунад байни мардуми худаш. имрӯз дар бозори фаровон орд намондаe, барои орд ҷанг мардум 10 қопча орда гирифта хонааш бурдистанд. Сабабаш чие? Ана мегӯянд ки коронавирус омадестае. Агар дар бозор ягон чӣ намемонад, ана мо захира кардистем. Қайта 10 қопча мегирӣ, ҳамсоят намегирад. Ага мо ҳамсоят беорд мона хонат биовардаш наметӣ? Метӣ. Ту ба ҷои ҳамо орда харидан, дар хонат захира кардан, ҳамун суми будагита намемонӣ ки яке худо нишоната ҳамин вирус дар Тоҷикистон худо нишоната бия. ҳамура барои табобати худат ҳамун сумша намемонӣ. ҳамун орди ки ту мехарӣ, ту ура фақат орда бихӯрӣ, меъдата маиб кунӣ, орда нон мекунӣ мехӯрӣ, ту фақат орда руған харидестаи бозор. Карчка ҳам хе мондаги, пиёз ҳам хе мондаги, гречка ва бринҷа ҳама чӣ мондаги, орд руған, тамом, орд руған. Ай бармеяд ки мо фақат ҳамон орд руған қатъи авқот мекунем, нон пон нами ҳамаш орд руған мешавад. мо ин чиза мехӯрем, якбора маиб мешем. пеши ҳамин худо нишонада вирус бияд, пеши ҳамин вирус ба фикрам ҳамин касали меъдаву нагрузкаи ҷигар ҳамамон мемрем. Айқа ордхӯрӣ. бас кунен ҳамин гапҳои дурӯға бовар кардава. ина имрӯз бечора муҳоҷиро аямуҷа занг задестанд, бача чӣ гапай дар Тоҷикистон, Италия. ҳамин бародаре ки ҳозир навораш дар пушти мо рафтаистааст, дар ҳақиқат манро намешиносам ки аст ва чӣ аст, ана чӣ хеле одам аст. мақсад яке гапаш ҳам хеле маъқул шуд ки ин бародар чунин ҳарфҳо мегӯяд, чунин гапҳо мегӯяд. дар ҳақиқат дар Тоҷикистон пеш аз оне ки мардум бояд ҳақиқата сабр карда фаҳманд, паҳн кардани гапҳои ҳархела бисёр аст. то мо ки дар Тоҷикистон нестем, ҳақиқата намедонем. дар ҳақиқат ҳамин бародар гапҳоша мехостам ки ба шумо расонам. ҳар он ҳақиқате ки дар Тоҷикистон бошад, албатта мо болои экран дар телевизорҳои Сафина, шабакаи Якум ва ғайраҳо мебинем. дӯстони азиз, чӣ хеле ки ин бародар ба мо гуфт, воима, яъне гапҳои ки мардум тез паҳн мекунад, аз овози тирдам тезтар паҳн мешавад. ба ин хотир дӯстони азиз, мо дар Тоҷикистон ки нестем, намедонем ҳақиқат то чӣ андоза аст, то куҷо аст. дуо мекунем фақат ки Тоҷикистон обод, озод бошад, обод бошад. чӣ хеле ки ҳозир дар ҳақиқат Тоҷикистон хеле дар сафи пеш аст. тамоми техника ва технология дар Тоҷикистон кор карда истодааст ва ҳар нафаре ки мехоҳанд 10 бор ба дигар шаҳрҳо сайругашт мекунанд аз Тоҷикистон ва аз дигар шаҳрҳо ба Тоҷикистон сайругашт мекунанд. яъне туризм хеле пеш рафтааст. салом бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо. як бародармон илтимос ва хоҳиш кард, бинед чӣ мегӯяд. срочно бояд. Салому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Боби ҳоҷӣ Васит ҳинҷи бародар, ҳами видео бисёр паҳн шудааст дар ҳамаи шабакаҳои иҷтимоӣ.
амир дар бораи як видео мекардӣ, паҳн мекардӣ, гапҳоамаш гапҳои дурӯған, беасосан, мардума дар паника дохтан, ҳама ҷур футур шумалагия чи амира як видео мекардӣ, мепартофтӣ, тез паҳнаш мекин, беҳад хуб мешид ки мардум фаҳманд. И ҳамаш як бизнесаи дурӯғаи гапҳо.